салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ ва урологи клиникаи Евромед. Имрӯз 18 марти соли 2024 аст ва бори дигар ҳар нафари шуморо бо ин моҳи бузург, моҳи Рамазон табрик ва муборак мегӯям ва худо кунад ки ин моҳи бузургро дар хонадони ҳар як нафари мову шумо худованд пурбаракат гардонад. хуб дӯстони азиз, имрӯз дар бораи 10 маҳсулоте суҳбат мекунем ки истеъмоли онҳоро дар моҳи Рамазон барои шумо тавсия намедиҳам ва инчунин оиди маҳсулотҳое суҳбат мекунем ки хӯрдани онҳоро дар моҳи Рамазон барои шумо тавсия медиҳам. вале пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимро барои шумо расонам. дӯстони азиз, шумо низ метавонед дар ин кори хайр хуш шавед ва савоб гиред. аз рӯзи 25 март, яъне соли 2024 то охири моҳи Рамазон клиникаи Евромед ва клиникаи Невромед барои шумо дӯстони азиз қабули ройгон, яъне бепулро эълон мекунад. ва шуморо ба ҷои ман дӯстони азиз доктор Муҳаммад қабул мекунад, ба хотире ки айни замон ман дар Амрико қарор дорам, дар шаҳри Вашингтон ва як муддат инҷо мемонам. шумо метавонед назди доктор Муҳаммад равед ва қабул дар он ҷо ройгон мешавад. ва агар шумо ягон мушкилӣ бо рагҳои хунгард доред, яъне ягон варикоз дошта бошед, шумо метавонед ба доктори клиникаи мо Собиров муроҷиат кунед. вале пеш аз муроҷиат кардан ҳатман шумо бояд ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед, номнавис кунед ва баъдан биёед. бе номнавис дӯстони азиз клиника шуморо қабул намекунад. инчунин агар ба шумо духтури асаб лозим бошад, духтури асаби хуб, ба шумо тавсия медиҳам ба духтур Алиҷон ва духтур Сиёвуш номнавис кунед ва ба қабули ройгон биёед. ва дӯстони азиз, барои номнавис кардан ба ин ду духтур шумо ҳатман ба дигар рақам бояд номнавис кунед, яъне ба дигар рақам занг мезанед, номнавис мекунед ва баъдан меоед. хуб, оное ки моро мебинанд айни замон, шумо низ метавонед дар ин кори хайр яъне хуш шавед ва савоб гиред. танҳо як кор лозим аст, ҳатман ин наворо ба ёру дӯстони худ равон кунед, то ин ки зиёд одамон бубинанд ва огаҳ бошанд ва имконият пайдо кунанд ки ба назди духтурони мо биёянд. ва инчунин ҳатман наворро лайк гузоред ва комментария низ нависед. инам сабаби зудтар паҳншавии навор мешавад. хуб, оиди худи ман бошад дӯстони азиз, ман як муддат дар Амрико мемонам ва қабули ман бошад пас аз Рамазон дар клиникаи Евромед, яъне дар шаҳри Душанбе шурӯъ мешавад, чунки ғайр аз Амрико боз ба дигар давлатони сафар дорем ва ман дар ин ҷо барои иштирок дар конферонс омода будам ва конферонс ҷамъбаст шуд. як муддат мемонам ва худо хоҳад баъдан бармегардам. хуб, биёед дӯстони азиз, акнун наворро шурӯъ мекунем ва дар бораи 10 маҳсулоте суҳбат мекунем ки истеъмоли онҳоро дар моҳи Рамазон барои шумо тавсия намедиҳам, вале баъзе онҳоро шумо метавонед ақаллан камтар истеъмол кунед. хуб, якум чизе ки ман барои шумо дар моҳи Рамазон тавсия намедиҳам, ин нӯшидани кофе аст. кофе таркибаш аз кофеин иборат аст ва вақте зиёд шумо коферо истеъмол мекунед, дӯстони азиз, шумо дар давоми рӯз зиёд ташна мемонед, чунки бадани шумо яъне ки аз беобӣ танқисӣ зиёд мекашад ва ба ҳама узвҳои бадани шумо, яъне беобӣ зарари калон дорад, махсусан ба гурдаҳо. ва дуюм таъсири нохуби кофе ин бехобӣ аст, яъне шуморо бехоб мекунад ва шумо давоми рӯз, яъне ки вақти шаб шумо хуб хоб намекунед, давоми рӯз бениҳоят зиёд азият мекашед ва зуд монда мешавед ва он коре ки шумо метавонистед анҷом диҳед дар моҳи Рамазон умуман анҷом дода наметавонед. барои ҳамин коферо ғайр аз Рамазон, берун аз Рамазон барои шумо тавсия медиҳам. метавонед дар як рӯз як пиёла ё ин ки ду пиёла нӯшед, ягон мушкилӣ нест, вале дар Рамазон ҳатто як пиёла низ барои шумо тавсия намедиҳам. дуюм хӯроке ки дар моҳи Рамазон барои шумо тавсия намедиҳам, ин хӯрокҳои бирён аст. ҳар чизе ки шумо бирён мекунед, картошка аст, тухм аст, гӯшт аст, ҳар чизе ки шумо бирён мекунед, дӯстони азиз, барои шумо тавсия намедиҳам дар моҳи Рамазон, ба хотире ки равғани зиёд вақти шумо онро дар моҳи Рамазон, умуман ба организми шумо зиёди баъд равған лозим нест дар моҳи Рамазон ва вақти шумо дар Рамазон зиёдтар онро истеъмол мекунед, равғани зиёд бо шакли чарбу дар бадани шумо ҷамъ мешавад ва бисёр шахсон мегӯянд ки доктор, ман рӯза мегирам ва ба ҷои он ки хароб шавам, якбора фарбе мешавам. ба кадом хотир? ба хотире ки шумо дуруст хӯрок намехӯред. ин аст мушкилии шумо, дӯстони азиз. ва бисёртар хӯрокҳоро яъне бо шакли обҷӯш истеъмол кунед. махсусан масалан шумо метавонед тухмро обҷӯш кардан истеъмол кунед, метавонед гӯштҳое ки равғанашон камтар аст, гӯшти гов ё ин ки мурғ ё ин ки моҳиро, агар шароитатон албатта ки бошад, хубтар мешавад ки зиёдтар истеъмол кунед, вале дар шакли намедонам шӯрбо ё ин ки об паз карда. агар аз гӯштҳо гирем, гӯшти гӯсфанд бениҳоят равғаннокиаш баланди бад аст, дӯстони азиз, ва инро дар моҳи Рамазон тавсия медиҳам ки камтар истеъмол кунед. инчунин агар шумо ин гуна хӯрокҳоро дар шом яъне истеъмол кунед, вақте муддати тӯлонӣ организми шумо бе
хӯрок гаштагӣ аст, яъне меъдаи шумо гӯем холӣ буд. Вақте шумо ин гуна хӯрокро истеъмол мекунед, метавонад ба илтиҳоби меъда оварда расонад, яъне гастрит, ва шумо аз зардаҷӯш бисёртар метавонед ки шикоят кунед. Сеюм, нӯшокиҳои ширинии газнок. Бисёр шахсон инҳоро барои шикастани, яъне ташнагӣ истеъмол мекунанд, менӯшанд, вале ташнагии шуморо дӯстони азиз ин намешканад. Барои шумо тавсия намедиҳам. Дар рамазон умуман ин чизҳоро бояд шумо истеъмол накунед. Нӯшокиҳои ширини газнокро ҳамаи шумо медонед дӯстони азиз, шарҳ нест дар инҷо мо гузорем. Таркиби инҳо бениҳоят зиёд аз кафеин бой аст. Таркиби инҳо зиёд сахарозаминӣ тилӣ дорад, яъне ивазкунандаи шакар ва худи шакар бениҳоят зиёд аст таркиби инҳо. Вақти шумо онҳоро зиёд истеъмол мекунед ва давоми рӯз бошад, шумо бениҳоят зиёд ташна мемонед ва организми шумо аз беобӣ танқисии калон мекашад, ки бениҳоят зарари калон дорад. Барои ҳамин ба шумо тавсия медиҳам, ки оби тозаро нӯшед. Ин хубтару беҳтар аст. Чорум маҳсулоте ки барои шумо тавсия медиҳам, ки дар моҳи рамазон истеъмол накунед ё ин ки камтар истеъмол кунед, ин маҳсулотҳои тез аст. Ба онҳо дохил мешавад кетчупи тез, кириешки тез, чипси тез, баъзе хӯрокҳо мисли ҳасибҳои тез ҳастанд. Инҳоро ман барои шумо тавсия медиҳам, ки дар моҳи рамазон истеъмол накунед, ба хотире ки шумо вақте тезӣ зиёд истеъмол мекунед, давоми рӯз зиёдтар арақ мекунед, бадани шумо обро зиёд талаф медиҳад ва шумо аз беобӣ танқисии калон мекашеду ташна мемонед. Ва инчунин агар шумо пас аз гурусна гаштан, яъне дар хӯроки шом агар тезӣ истеъмол кунед, метавонад меъдаи шуморо занад ва шумо ба бемории илтиҳоби меъда, гастрит гирифтор шавед. Панҷум маҳсулоте ки дар моҳи рамазон барои шумо тавсия намедиҳам, дӯстони азиз, ин ширинӣ аз ҳад зиёд аст, мисли пирог, намедонам, торт ва ҳатто ширинчой. Бисёриҳо дар субҳ, яъне саҳар зиёдтар ширинӣ истеъмол мекунанд, чойи ширин менӯшанд ва фикр мекунанд, ки муддати тӯлонӣ, яъне ки қувват медиҳад ба онҳо, вале ин қувватдиҳии дурӯғ аст, яъне кӯтоҳмуддат аст, ба хотире ки ин шириние ки шумо истеъмол мекунед ба организми шумо зудтар ворид мешавад ва организми шумо зудтар онҳоро истифода мекунад ва шумо пас аз 2-3 соат гурусна мемонед. Шириниро беҳтар, хубтар мешавад ки аз меваҷотҳо истифода кунед. Ино дертар ба организми шумо ворид мешавад ва шумо муддати тӯлонӣ метавонед бо, яъне ҳамон энергие ки аз ин ширинӣ мегиред, яъне рӯзи дароз метавонед гардед. Шашум, дӯстони азиз, барои шумо тавсия медиҳам, ки маҳсулотҳое ки таркибашон аз намак зиёд аст, онҳоро дар моҳи рамазон истеъмол накунед. Мисли бодиринги шур, ё ин ки сальёна мегӯянд, ё ин ки помидорҳое ҳастанд, ки шур мекунанд барои дар зимистон истифода бурдан, айни замон истифода мекунанд, ва қурутҳое ки шур ҳастанд. Онҳоро барои шумо дар моҳи рамазон тавсия намедиҳам, ба хотире ки вақти шумо истеъмол мекунед шури зиёд, албатта организми шуморо чунин михел мекунад, ки шумо ташнаи зиёд мемонед ва организми шумо зудтар обро аз даст медиҳад ва шумо рӯзи дароз азоб мекашеду ташна мемонед. Ҳафтум, хӯрокҳое ки коркард шуданд, дӯстони азиз. Ин чизҳоро барои шумо тавсия намедиҳам. Ба инҳо дохил мешаванд ҳасибҳо, яъне калбаса, ба инҳо дохил мешаванд сосиски, ҳар гунае ки набошад, ба онҳо дохил мешаванд чипсу, бургеру дигар маҳсулотҳои фастфуд. Дӯстони азиз, таркиби инҳо аз гӯем натрий ва бисёр маҳсулотҳои, яъне тезию шӯрии зиёдтар доранд, натрий ва трансжирӣ мегӯянд, аз ин чизҳо бой ҳастанд ва ба организми шумо бениҳоят зарари калон дорад, дӯстони азиз. Ва тӯли як ҳафтае ки ман дар Амрико қарор дорам, як мушкилии проблемаи калонеро дар ҳамин ҷо ҳамчун духтур аҳамият додам, ки мардуми ин минтақа бениҳоят зиёд фарбеҳ ҳастанд. Ҳатто баъзе онҳоро мебинӣ, бовар кунед, ҳатто роҳ гаштан наметавонанд аз фарбеҳии зиёд. Ва пас аз таҳқиқотҳое ки гузаронида шуд дар ин давлат, муайян шуд, ки сабаби фарбеҳии зиёд, дӯстони азиз, ин истифодаи, яъне фастфудҳо аст, мисли бургеру дигар гӯем хӯрокҳо. Барои ҳамин, дӯстони азиз, ин мушкилӣ дар ватани мо низ айни замон дида мешавад ва айни замон зиёд шуда истодааст. Бисёр беморон ба мо муроҷиат мекунанд ва кӯдакони хурд ҳастанд. Вақте мо мебинем зиёд фастфуд истеъмол мекунанд, яъне ҳамон хот-догу, намедонам, бургеру дигар чизҳо, ва кӯдак бениҳоят вазни зиёд дорад ва вақте мегӯем, ки ба инҳо ягон дору лозим нест, фақат вазн бояд партоӣ, барои падару модар бениҳоят мушкилии калон мешавад, чунки кӯдак аллакай одат кардагиаст ба ҳамин фастфудҳо ва баровардан аз ин чизҳо бениҳоят мушкил мешавад, қариб ки ғайриимкон мешавад, дӯстони азиз. Барои ҳамин ҳатман ин чизҳоро аҳамият диҳед. Аз хурдсолӣ дар ин чизҳо барои шумо тавсия медиҳам, ки кӯдакҳоро нашинонед.
ҳаштум чизе ки дар моҳи рамазон барои шумо тавсия намедиҳам, ин дӯстони азиз нӯшидани чойи сиёҳи талх аст. Барои шумо инро тавсия намедиҳам, ба хотире ки чой низ таркибаш бениҳоят зиёд аз кафеи бой аст. ва чӣ ки гуфтам кофе ба шумо чӣ таъсирот дорад, чойи сиёҳ низ метавонад барои шумо ҳамин гуна таъсир дошта бошад. барои ҳамин онро камтар нӯшед. нуҳум чизе ки истеъмоли онҳоро, аниқтараш истифодаи онро барои шумо дар моҳи рамазон тавсия намедиҳам, ин нос аст. ин имконияти бениҳоят хуб аст. ин моҳи бузург барои шахсоне ки мехоҳанд ҳамин чизро партоянд, ҳамин одатро шумо метавонед дар ин моҳ, яъне шонси хуб доред, метавонед аз ҳамин кор дӯстони азиз даст кашед. хуб, нос кашидан вақти шумо саҳар мекашед ё ки шаб мекашед, дӯстони азиз шуморо албатта ҳамин хел мекунад ки рӯзи дар рӯз ташна мемонед. барои ҳамин барои шумо тавсия медиҳам ки носро дар ин моҳи бузург партоед. даҳум маҳсулоте ки барои шумо дар моҳи рамазон истеъмоли онҳоро тавсия намедиҳам, ин майонез аст. айни замон бениҳоят зиёд дар мамлакати мо мӯд шудааст истеъмоли он, вале дар моҳи рамазон ба шумо тавсия медиҳам ки онро камтар истифода кунед ё ки умуман истифода накунед. таркиби майонез аз яъне равғанокии он бениҳоят зиёд баланд аст ва вақти шумо зиёд онро истеъмол мекунед, чӣ хеле гуфта будам, зиёдтар вазн мегиред ва дар охири рамазон ба ҷои вазн партофтан шумо якбора фарбе мешавед. хуб, дуруст аст дӯстони азиз ки пас аз оне ки ин қадар чизҳоро ман барои шумо манъ кардам, як суоле ба миён меояд ки агар ин чизҳоро истеъмол накунем, пас чӣ истеъмол кунем? хуб дӯстони азиз, биёед дар бораи маҳсулотҳое суҳбат мекунем ки шумо бояд дар рамазон онҳоро зиёдтар истеъмол кунед, то ин ки рамазонро хуб гузаронед ва на танҳо гӯем аз нигоҳи динӣ фоида бинед, инчунин саломатии худро барқарор кунеду зарар набинед. хуб дӯстони азиз, ин ба фоидаи худи шумо аст. албатта вобаста аз шароит шумо метавонед ин чизҳоро истеъмол кунед. якумин чизе ки барои шумо тавсия медиҳам дӯстони азиз, дар моҳи рамазон бояд шумо зиёдтар об нӯшед, оби тоза. ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. хуб, пас аз оне ки дар суҳур шумо хӯроки асосиро истеъмол мекунед, ақаллан 500 мл ё ин ки 1 литр оби тоза нӯшед, ба хотире ки ин обе ки шумо менӯшед шуморо давоми рӯз ҳамин хеле мекунад ки организми шумо аз беобӣ танқисӣ намекашад. ва шом бошад, пас аз оне ки шумо яъне ки рӯзаро мекушоед, ҳатман бо оби тоза кушоед, беҳтару хубтар мешавад ва метавонед албатта ки финики 1 дона 2 дона истеъмол кунед ва ақаллан 15 минут 10 минут сабр кунед пас аз оне ки шумо об менӯшед, ба хотире ки рӯзи дароз меъдаи шумо беоб гаштагӣ аст, яъне меъдаи шумо холӣ буд ва шумо бояд меъдаи худро барои истеъмоли хӯрок яъне тайёр кунед. барои тайёр кардан бояд як миқдор об менӯшед, 300-400 мл об менӯшед дар шом ва пас аз 10-15 минут пас ба хӯрдани хӯроки асосӣ шурӯъ мекунед. ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. дуюм чизе ки барои шумо тавсия медиҳам ки дар рамазон зиёдтар истеъмол кунед, ин финики аст ё ин ки ба забони тоҷикӣ онро хурмо мегӯянд. таркиби он зиёдтар аз шакари табиӣ бой аст, аз клетчатка бой аст, аз витаминҳои гуногун бой аст ва шумо дар шом метавонед ки бо об ин чизро истеъмол кунед, рӯзаи худро кушоед ва инчунин дар суҳур низ барои шумо тавсия медиҳам ки ин чизро зиёдтар истеъмол кунед, ба хотире ки ин чизе ки табиие ки шумо аз финики мегиред давоми рӯз муддати тӯлонӣ шуморо ҳамин хеле мекунад ки шумо гурусна намонед. сеюм чизе ки дӯстони азиз дар моҳи рамазон барои шумо тавсия медиҳам ки зиёдтар истеъмол кунед, ин меваҷот аст. меваҳо дӯстони азиз вобаста аз шароити худ метавонед ҳар гуна мевае ки бошад харида истеъмол кунед. зиёдтар ба шумо тавсия медиҳам ки себ, апелсин, анор, ин чизҳо бениҳоят муҳим аст. таркиби инҳо дӯстони азиз зиёд аз клетчаткаҳо бой аст, аз витаминҳо, аз антиоксидантҳо, он чизҳое ки ба организми мо лозим аст. дар субҳ низ, дар бегоҳ низ зиёдтар онҳоро истеъмол кунед. ин бениҳоят хуб аст дӯстони азиз, бениҳоят тавсияи калон медиҳам ки ин чизҳоро зиёдтар истеъмол кунед. аз хӯрок дида зиёдтар ин чизҳоро истеъмол кунед, барои шумо беҳтару хубтар мешавад. чорум маҳсулоте ки дар моҳи рамазон барои шумо тавсия медиҳам ки зиёдтар истеъмол кунед, ин маҳсулотҳои ширӣ ҳастанд дӯстони азиз. ба инҳо дохил мешавад худи шир, дохил мешаванд ҷурғот, чака ва аҳамият диҳед фақат як чизо ки яъне равғаннокии ин маҳсулотҳо бояд баланди бад набошад. хуб инчунин метавонед ки йогуртро низ зиёдтар истеъмол кунед. албатта йогуртҳое ки ранги зарду сурху кабуд доранд онҳоро не, таркиби онҳо аз яъне ки красителҳо бой аст, барои шумо тавсия намедиҳам. йогуртҳои оддӣ ҳатто онҳоро шумо метавонед дар хона худатон тайёр кунед. панҷум дӯстони аз дар моҳи рамазон ба шумо тавсия медиҳам ки аз гӯштҳои сабук истифода кунед, махсусан гӯшти мурғ ва гӯшти моҳӣ, албатта вобаста аз шароити худ. вале гӯшти гӯсфанд ва гӯштҳои вазнин дохил мешавад дӯстони азиз, ба хотире ки таркиби ин гӯшт аз
равған зиёдтар бой аст. Барои ҳамин хӯрдани онҳоро дар моҳи рамазон барои шумо тавсия намедиҳам. Гӯшти гов ба миёна дохил мешавад. Дӯстони азиз, метавонед ҳамчун обпаз ё ин ки дар шӯрбо онҳоро истеъмол кунед, албатта вобаста аз шароити худ. Шашум, сабзавотҳо. Барои шумо тавсия медиҳам ки дар моҳи рамазон зиёдтар аз сабзавотҳо истифода кунед, ба хотире ки таркиби онҳо аз витаминҳои гуногун ва клетчатка бой аст ва ин чизҳо айнан ба организми мо бениҳоят зиёд лозим ҳастанд ва шумо метавонед сабзавотҳоро дар шакли хом низ истифода кунед, мисли салат тайёр кунед ё ҳар чизе ки мехоҳед тайёр кунед ва истифода кунед. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Бори дигар ин моҳи бузургро барои ҳар як нафари шумо ман муборак мегӯям ва худованд ба моҳи рамазони соли дигар ҳар нафари мо шуморо расонад ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.